Тозатарин таваллути Тоҷикистону ҷаҳонро аз студияи марказии Радиои Озодӣ пешниҳоди шумо мекунем. Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам. Рӯз ба хайр. Нахуст сархати мавзӯи имрӯз 22 август. Боми одамкуш. Муҳоҷирони тоҷику қирғиз бар асари фурӯрезии боме дар Сахалини Русия ҷон бохтанд. Додситонӣ ба тафтиши ҳодиса шурӯъ кардааст. Миллионҳо нафар аз зоирини Макка дар идомаи адои маросими ҳаҷ ба сангандозии тимсоли шайтон оғоз намуданд. Ман муқобили шайтон худро нерӯманд ҳис мекунам ва Аллоҳу акбар. Ва довталаби нокоми консерватория мегӯяд, ӯро ноодилона аз ҳаққи таҳсил дар мактаби мусиқӣ маҳрум карданд. Роҳхати вазорати фарҳанг ба номи ман ё ин ки намояндаи вазирро роҳбалади худ гирифта омадам, ин суханони вазорат ҳам ягон таъсир надошт ба фикри муаллима дар ин ҷо. Дар натиҷаи фурӯрезии боми корхонае дар шаҳри Поронайски Русия рӯзи 19 август як шаҳрванди Тоҷикистон ва ду шаҳрванди Қирғизистон ҷон бохтанд. Дар ин ҳодиса 5 шаҳрванди дигари Қирғизистон низ осеб диданд. Шаҳрвандони ҳалокшудаи Қирғизистон 22 ва 23 сол дошта сокинони ноҳияи Узген буданд. Ҷасади онҳо ташхис ва сипас ба ватан интиқол меёбад. Дар ин бора раиси ҷамъияти қирғизҳои Сахалин Эшим Толбоев иттилоъ дод. Дар бораи шаҳрванди Тоҷикистон чизе гуфта нашудааст. Он рӯз ҳангоми фурӯрезии бом дар иншооти мазкур 10 муҳоҷир кор мекард. Додситонии вилояти Сахалин дар сомонаи худ аз санҷиши ҳодиса хабар додааст. Коршиносони амрикоӣ бо вуҷуди ҳамла ба сайёҳони хориҷӣ дар моҳи гузашта Тоҷикистонро яке аз кишварҳои амн барои ҷаҳонгардон арзёбӣ мекунанд. Рӯзномаи Вашингтон Пост аз қавли ин коршиносон навиштааст, баъди амали террористӣ таваҷҷӯҳи ҷаҳонгардони амрикоӣ ба ин кишвари Осиёи Марказӣ кам нашудааст. Ширкатҳои туристии Тоҷикистон низ ин гуфтаҳоро тасдиқ мекунанд. Барод Юсуфӣ ҳамин мавзӯъро дунбол кард ва нахуст назари худи ҷаҳонгардонро пурсид. Замоне ки ҳамла ба гардишгарони хориҷӣ дар Данғара иттифоқ меафтод, Луис дар Испониё тарҳи сафар ба Тоҷикистон ва ҷаҳонгардӣ бо дучарха дар ин кишварро мекашид. Ман 2 ҳафта аст ки дар Душанбе ҳастам. Ман қабл аз фоҷиа бо сайёҳон чиптаи роҳ ва роҳхат ба сафарамро харида будам, аммо ин ҳодиса барномаи сафари ман ба Тоҷикистонро тағйир надод. Ман албатта мутаассифам, аммо бовар дорам ки дигар ин гуна ҳодисаҳо дар ин ҷо рух намедиҳад. Таҳлилгарони амрикоӣ низ ба ҳамин ақидаанд, ки бо як ҳодисаи ҳамла ба сайёҳон намешавад Тоҷикистонро кишвари ноамн барои сайёҳӣ унвон кард. Зеро ба қавли онҳо аксари амрикоиҳое ки қабл аз ин ҳодиса Тоҷикистонро барои сайёҳат интихоб карда буданд, аз раъйи худ нагаштаанд. Аммо азбаски роҳхати сафар ва чиптаи роҳро харида будам, нахостам сафарамро лағв кунам ва аз сафар ба Тоҷикистон худдорӣ намоям. Клейм Дексон, сайёҳи дигари инглис, ки тақрибан 10 рӯзи ахир дар Тоҷикистон сайёҳат доштааст, гуфт: ман фикр намекунам, ки дар ин кишвар амнияти ман таъмин нест. Ин ҳодисаи ангуштшумор барои Тоҷикистон аст. Ҳеҷ таъсире ба сафари ман нагузошт, чунки ин ҳодиса дар тамоми дунё рух доданаш мумкин аст. Агар вақти маргат расида бошад, ҳатто дар дохили мошини худат ҳам дар садама мемирӣ. Ширкати Роҳаттур мегӯяд, қабл аз ҳодисаи Данғара дар моҳ ба сайёҳати 2 гурӯҳ сайёҳон дар Тоҷикистон мусоидат мекарданд, ки ҳоло низ ин шумора кам нашудааст. Ба қавли онҳо таъсиси пулиси сайёҳӣ эътимоди сайёҳонро ба амнияташон дар Тоҷикистон бештар кардааст. Байни мо ва пулиси сайёҳӣ телефони боварӣ ҳаст, ки мо онҳоро аз нақшаи хати сафари сайёҳонамон огаҳ мекунем. Онҳо кормандони минтақавии милисаро огаҳ мекунанд, ки дар фалон соат сайёҳон аз он минтақаашон мегузарад. Пулис бо манзури ин амниятро дар роҳи харитаи сафари сайёҳон таъмин мекунанд. Худи сайёҳон аз ин огаҳ намешаванд, вале амнияташон таъмин аст. Ширкатҳои сайёҳӣ агар барои таъмини амнияти шабонарӯзии сайёҳонашон аз хадамоти пулиси сайёҳӣ истифода карданӣ бошанд, барои кирояи як пулис дар шабонарӯз ба ин мақомот ба ғайр аз ғизо бояд 250 сомонӣ пардозанд. Аксари ширкатҳои сайёҳӣ мегӯянд, ҳанӯз аз ин хидматрасонӣ истифода накарданд ва мегӯянд, дар шароити феълӣ ба амнияти кишвар он қадар беэътимод нестанд, ки барои ҳар гурӯҳ сайёҳон аз ҳисоби пулис кормандеро ҷиҳати таъмини амният кироя кунанд. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Дирӯз 21 август бо фарорасии Иди Қурбон ҳоҷиён ба минтақаи Муздалифа рафта муҷассамаи шайтонро сангборон карданд. Чанд сол қабл дар ҷараёни сангсори шайтон садҳо ҳоҷӣ зери пой издиҳом монд. Дар 3 соли гузашта мақомоти Арабистони Саудӣ якида чораҳои амниятӣ андешиданд, ки бехатарии ҳоҷиёнро кафолат медиҳад. Аз ҷумла ҳавопаймоҳои бидуни сарнишин аз ҳаво назму суботро назорат мекунанд. Ҳазорҳо ходими амниятӣ ҳаракати ҳоҷиёнро дар замин муроқибат намуда, дар телефонҳои ҳоҷиён раҳнамо насб шудааст. Абдулло Ашуров мавзӯъро идома медиҳад. Рӯзи сешанбе дар поёни маросими ҳаҷ беш аз 2 миллион мусулмон сангсории рамзии муҷассамаи шайтонро оғоз намуданд. 3 сол пеш дар ин минтақа, ки бо номи Ҷамарот маъруф аст, садҳо ҳоҷӣ зери пой монда ба ҳалокат расида буданд. Аз ин рӯ мақомоти Арабистони Саудӣ барои таъмини амнияти ҳоҷиён аз 165 кишвари олам чораҳои иловагӣ андешида як пули сетабақаӣ барои сангпартоӣ бунёд намуд. Субҳи сешанбе ҳаво то 40 дараҷаи селсий баланд шуд ва аксари ҳоҷиён зери чатр озими ҷамарот шуданд. Ман муқобили шайтон худро нерӯманд ҳис мекунам ва Аллоҳу акбар. Маро эҳсоси ғайриқобили тасвир фаро гирифтааст. Ҳаҷ як рукни дини ислом буда, зебоияш дар душвории ба ҷо овардани ин амал аст. Ин амал инсонро ба Худо наздик мекунад. Ин эҳсоси нотакрор аст. Мамлакати Арабистони Саудӣ худро ходими Ҳарамайни Шарифайн эълон карда, кафолати амнияти бузургтарин ҷамъомади солонаи мусулмонон ҳаҷро бар уҳда дорад. Ин кишвар барномаи раҳоӣ аз вобастагӣ ба нафтро пиёда мекунад, ки тибқи он дар чанд соли оянда аз ҳисоби афзоиши шумораи ҳоҷиён ва зоирини умра даромади Арабистони Саудӣ бояд ба маротиб бештар шавад. Шумо барномаи хабарии Радио Озодиро тамошо доред. Рӯзи гузашта Эрон ҳавопаймои ҷангиеро ба намоиш гузошт, ки ба гуфтаи мақомоти ин кишвар 100% сохти маҳаллӣ аст. Ҷумҳурии Исломӣ дар ҳоли ҳавопаймои ҷангиашро ба намоиш мегузорад, ки Амрико аз ин кишвар талаб кардааст, ки зимоми барномаҳои дифояшро бикашад. Идомаро аз Каюмарсиято мешунавем. Рӯзи сешанбе Эрон нахустин ҳавопаймои ҷангии сохти маҳаллиро ба номи Кавсар муаррифӣ кард. Намоиши ҳавопаймои нав бо ширкати раис ҷумҳури кишвар ва дар остонаи рӯзи саноати дифои миллӣ, ки 22 август таҷлил мешавад, баргузор гардид. ҷет ҷангандаи эронӣ, ки ҳамаи қисматҳош тавассути мутахассисини эронӣ сохта шуда, парвозаш ро оғоз мекунад. Ала баракаталлоҳ. Ба қавли муҳандисон, ин ҳавопаймо имкон дорад бо анвои мухталифи ҷангӣ мусаллаҳ шавад. Ба ғайр аз он, низоми компютерии ҳавопаймо бо ҳисоби байниқоравӣ ва радаре муҷаҳҳаз аст, ки метавонад бо ҳадафҳои гуногун истифода гардад. Ҳавопаймои ҷангӣ барои кӯмак ба масофаи кӯтоҳ истифода хоҳад шуд. Намоиши ҳавопаймо дар пасманзари танишҳои афзоянда байни Эрону Амрико ва кишварҳои ҳамсоя дар робита бо низоъҳои Шарқи Миёна сурат мегирад. Ба гуфтаи Рӯҳонӣ, Вашингтон бо Ҷумҳурии Исломӣ ҳамла намекунад, зеро дар бораи нерӯи низомии он ва паёмадҳои эҳтимолӣ огаҳ аст. Барномаи хабариро идома медиҳем. Расо ним аср қабл нерӯи кишварҳои созишномаи Варшава ба Чехословакия ворид шуд. Дар ин амалиёт садҳо ҳазор низомӣ ва ҳазорон танк иштирок карданд. Вуруди нерӯҳои шӯравӣ ба баҳори Прага ё талоши раҳбарияти Чехословакия ва ҷомеа барои ислоҳот хотима гузошт. Солгарди ин ҳодиса дар Чехия ва Словакия ба таври густурда ёдоварӣ мешавад. Рӯзи сешанбеи 21 август дар рӯ барои сафорати Русия дар Ҷумҳурии Чех эътироз доир шуд. Ҷамъомадагон барои ёдбуди 50-умин солгарди таҷовузи шӯравӣ ба Чехословакия раҳпаймоии эътирозӣ доир намуданд. Онҳо президенти кунунии Русия Владимир Путин ва хатти маши Кремлро мавриди танқид қарор доданд. Соли 1968 танкҳои шӯравӣ ислоҳоти либералии пешвои коммунистони Чехословакия Александр Дубчекро, ки бо номи баҳори Прага маъруф мебошад, пахш намуданд. Шаби 21 августи соли 1968 сарбозони шӯравӣ бо дастгирии низомиёни паймони Варшава аз ҷумла Булғористон, Ҷумҳурии Демократии Олмон, Маҷористон ва Лаҳистон Ҷумҳурии Чехословакияро ишғол намуданд. Ҳузури нерӯҳои паймони Варшава дар Чехословакия то соли 1991, яъне замони фурӯпошии Иттиҳоди Шӯравӣ, идома кард. Ҳангоми вуруди сарбозон ба Чехословакия дар соли 1968 дасти кам 137 нафар кушта шуданд. Маросими ёдбуди 50-умин солгарди пахши баҳори Прага дар дигар гӯшаҳои ҷумҳурии Чех, аз ҷумла майдони Ватслав низ баргузор шуд. Бармегардем ба Тоҷикистон. Як довталаби маҳрум аз қувваи босира ба дӯстонии кулли кишвар шикоят бурдааст. Ба иддаои ҷавони нобино, раҳбари консерваторияи миллӣ барои шомил шудани ӯ ба ин муассиса мухолифат дорад. Масъулини мактаби мусиқӣ мегӯянд, мушкил дар ҳунари овозхонии довталаб аст. Сарвинози Рӯҳулло бо ҷонибҳои баҳс суҳбат дошт. Кас шуд гадо, кас шуд ахтар, кас шуд подшоҳи ҳафт кишвар, кас баробар ба хокистар, касеро доди султонӣ, кас баробар. Мавзун Ғафурзода порчаи сурудҳоеро замзама дорад, ки барои имтиҳонҳои дохилшавӣ ба консерваторияи миллӣ омода мекард. Ин сокини 24-солаи Душанбе соли гузашта коллеҷи санъатро хатм кардааст. Орзу дорад таҳсилашро дар консерватория идома диҳад. Мегӯяд, раҳбари ин муассисаи таълимӣ ӯро ба имтиҳонҳои вуруд иҷозат надод. Ман дар ҳамин ҳайрон мондам, ки барои чӣ мо 4 сол дар коллеҷи санъати ба номи устод Аҳмад Бобоқул таҳсил карда, нахуд хабаре аз мусиқӣ надошта бошем, ягон гард овозе ҳам надошта бошем. Чаро ки аз кӯча синфи 11 қабул кардам, баъди синфи 11 овоз доштааст, мо надоштаем. Ба қавли ин ҷавони маҳрум аз нерӯи биноӣ, раҳбари консерватория гуфтааст, ин муассиса барои афроди нобино омӯзгор надорад. Мавзун мегӯяд, ҳамчун як фарди комилҳуқуқ аз ҳаққаш дифоъ мекунад. Ба ин хотир аз болои раҳбари консерватория ба додситонӣ шикоят бурдааст. Аз ин пештар аз вазири фарҳанг кӯмак хоста буд. Роҳхати вазорати фарҳанг ба номи ман ё ин ки намояндаи вазирро роҳбалади худ гирифта омадам, ин суханони вазорат ҳам ягон таъсир надошт ба фикри муаллима дар ин ҷо. Барои ҳамин ман шикоят ба прокуратураи генералӣ бурдам. Вақте ки муаллима ба ман якду сухани нодуруст гуфтанд, мақсади асосии он кас овоз доштан надоштани ман нест. Ин ҳамин хел мегӯянд дар дигарон, лекин он кас намехоҳанд, ки шахсҳои маъюб дар ҳамин ҷо таҳсил кунад, чунки инро худашон гуфтанд, ба ман гуфтанд. Аммо раҳбарияти консерваторияи миллӣ ин иддаоро рад мекунанд. Фароғат Азизӣ, ректори ин муассиса, дар як суҳбати бидуни видео гуфт, комиссияи қабул маҳорати овозхонии ин ҷавонро ғайриқобили қабул донистааст. Мавзун ҳанӯз аз хурдсолӣ аз модар ятим монда чашмони нобино дорад. Дар Тоҷикистон беш аз 31 ҳазор маъюб сабти ном шуданд ва аксарияти онҳо муҳтоҷ маҳсуб мешаванд. Ин аз аввалин намунаҳои додхоҳии як ҷавони нобино барои ҳимоя аз ҳуқуқаш барои таҳсил дар Тоҷикистон аст, ки расонаӣ мешавад. Мавзун умед дорад, додситонӣ шикояти ӯро баррасӣ мекунад ва ҳақро ба ҳақдор мерасонад. Файзи ҷавонӣ ҳазор, сабзаву гулҳо қатор, мерасад аз ҳар тараф савти хуши ёр ёр. Файзи ҷавонӣ ҳазор, сабзаву гулҳо қатор. Ва рӯзи сешанбе эҳтимол ду хабартаби президенти Амрико Доналд Трампро хира карда бошад. Додгоҳи айолати Вирҷиния собиқ раҳбари ситоди интихоботии ӯ миллиардер Пол Манафортро дар ҷиноятҳои молӣ айбдор дониста. Собиқ вакили мудофиаи Трамп Майкл Коҳен эътироф кард, ки барои хомӯш нигаҳ доштани равобити якчанд зан бо фарди зерҳимояаш пул пардохт кардааст. Пол Манафорт аз рӯи 8 банд, аз ҷумла сарпеча супурдани андоз, пинҳон нигаҳ доштани ҳисобҳои бонкии хориҷӣ ва ду амали бонкӣ муҷрим дониста шуд. Дар ҳамин ҳол собиқ вакили мудофиаи Трамп Майк Коҳен ба додгоҳи Нью-Йорк ба мувофиқа расида худро дар пардохти пул ба ду зане, ки эҳтимолан бо фарди зерҳимояаш робита доштанд, гунаҳкор донист. Ва барои дарёфти ахбори аз ин ҳам бештар шуморо ба вебсайти Радиои Озодӣ даъват мекунем. Дар саҳифаи Радиои Озодӣ дар Фейсбук, Одноклассник ва Инстаграм ҳам хабаргузоришҳоро моро меёбед. Наворҳо дар Озодӣ видео канали мо дар Ютуб гузошта шудааст. Ташаккур барои ҳамроҳӣ ва Худо нигаҳдор.